акнун яке аз мушкилотҳои рақами як имрӯз ин ҷудошавии оилаҳо ба чашм мерасад ва шумо ҳамарӯза бо аризаҳое ки ворид мешавад ба мақомоти судӣ вомехӯред, суҳбат мекунед, сабабу умилҳоро шумо боз беҳтар медонед. акнун сухан ба шумо. марҳамат. Сайфуллозода Нодира. яке аз баҳсҳое ки айни замон бениҳоят зиёд ба назар мерасад аз вайрон шудан, яъне пош будани оилаҳо мебошад. имрӯз гуфтанд ки зиёд вомехӯрад ин ҳолат дар оилаҳои ҷавон то андозае дуруст бошад ҳам, аммо бояд қайд намуд ки дар насли аллакай то андозаи зиндагиро дида, яъне миёна сол дигар сину солҳо низ мутаассифона чунин баҳсҳо ҷой доранд, мутаассифона чунин ҳолатҳо ба назар мерасанд. дар зиёд маврид дар таҷрибаи худ муайян кардем, сабаби аслии пош хӯрдани оилаҳо бад шудани муносибатҳои оилавӣ байни зану шавҳар дар бисёр ҳолатҳо нофаҳмӣ якдигар мебошад. агар дар оилаҳои нисбатан ҷавон, оилаҳое ки нисбатан камтар сину соли тарафҳо камтар аст, нисбатан камтар ҳамзистӣ кардаанд, агар ин мувофиқ намудани хислатҳо бошад, дар дигар ҳолатҳо ин ягон нофаҳмӣ ночиз, ягон сабаби на он қадар гӯем ки арзишдоре ки бошад ки сабаби вайрон шудани оила шавад, сабаби дар оянда мисол ба миён омадани баъдан дигар баҳсҳо аз қабили риёндани алимент, муошират бо фарзанд, муайян намудани ҷойзисти фарзандон, ё ки яке аз масъалаҳои мубрами дигари имрӯза ба миён омада маскун намудани зан бо фарзандони нобулиғаш дар манзили истиқомати мард ки баъдан боз дигар баҳсҳоро ба миён меорад дар оянда.